фикр доред ки шумо дар Тоҷикистон ояндаи хубе дошта бошед? албатта ҳозир дар Тоҷикистон барои ҷавонон бисёр имкониятҳо пайдо шуда истодааст. Шаҳрамон рушд кардааст, истодааст, мамлакатамон рушд карда истодааст. Бисёр донишгоҳҳоям ҳаст ки дар Тоҷикистон аз хориҷаҳо омада дарс метиҳанд барои мо. Барои ҳамин албатта мо пешравӣ карда истодаем. бале, албатта Тоҷикистон мо рӯз то рӯз шукуфон шуда истодааст, биноҳои баланд. шарту шароити ҳозираи Тоҷикистон ба мо мутобиқ аст. Мо метавонем машқ кунем, ба дигар давлатҳо равем, парчами Тоҷикистонро бардорем, беҳудугардӣ накунем. барои ин ман мақсад мегӯям ки ман ояндаи хуб дорам дар Тоҷикистон. ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки озодона сайру гашт намояд. зиндагӣ фақат аз сайру гашт иборат аст магар? барои зиндагии худро пеш бурдан соҳиби луқмаи ҳалол шудан бояд меҳнат намояд, китоб хонад ва илм омӯзад. Ҳама ҷода возможност ҳаст, но то что мисол возможностҳое ки дар дигар давлатҳо аст, аз Тоҷикистон бештар аст. Поэтому ман фикр мекунам ки вероятность бисёре ки дар дигар давлатҳо мо мисол ба орзуҳои худ расем. Тоҷикистонда мешавад, но камтар мушкилтар. фикр мекунам ки дар Тоҷикистон ояндаи ҳамаи инсонҳо хуб мешавад. чунки ки бисёри гуногунии Тоҷикистон хеле дигар шудагӣ аст. барое ки Тоҷикистон дар тинҷи оромия сулҳу субота ба ҳамои хотир Тоҷикистон ояндаи нек дорад. баъд Тоҷикистон бисёри шаҳрвандош ки 60-70% ҷавононро ташкил медиҳад. аз ҳамин сабаб Тоҷикистон ояндаи дурахшон дорад. мо имрӯза мебинем ки Тоҷикистон ба темпи мисол остан бошад пешрафта истодааст. ман лично худам 5 сол шуд дигар давлатҳо ба зиндагӣ мекунам. ман нав Тоҷикистон омадам, дидум мисол фикр мекунам ки ҳозирам бояд бисёр чиза дигаргунӣ кунам. тиҷоратҳои нағз пеш бурдаистем ба роҳи осон. тиҷоратҳомо нағз айни ҳол дар пеш рафтаеста. ман худам ҷавон ҳастам, ман худам дида истодаам ки чӣ гуна рушд карда истодаем мо. ман имкониятҳоро дида истодаам. ман мебинам чӣ хеле ҷавоно худ кӯшиш мекунанд, худ меомӯзанд ва албатта ояндаи хуб интизор аст моро. шумо бар ин ад ки дар Тоҷикистон ҳама шанси ояндаи хуб доштанро дорад? ҳама дора, метавонад ки ҳам Тоҷикистон дар кор кунад, фаъолият кунад. хай бо шахсҳое ҳастанд ки мехоҳанд ки берун дар ватан кор фаъолият кунанд, ягон сумми эҳсостар кор кунанд. Акӣ ман намедонам, ростӣ гап дадай ман мегуфт ки одами ба ақл пулша дар дирин ҷогаша меёвад, дар коррупсия, дар ишай, дар ушай корша намедонам. бовар надоштан ба худ асоси як қафо бурдани кор фаъолияти онҳо аст. албатта ки бовар дорам. худи ман дар амонатбонк кор мекунам. фаъолият дорам. ба ман писанд аст. корамро дӯст медорам. Тоҷикистон как никак ози давлати пешрафта, второи Дубай меганша. иншоллоҳ ба син солҳое ки шумо мерасед ва душанберам обод баша.